дар фасли тобистон бисёртар кӯдакони то 5 сола ба бемориҳои шадиди меъдаву рӯда гирифтор мешаванд. Сабаби гирифторшавӣ ба ин беморӣ дар он мебошад ки аз истифода бурдани оби ноҷӯшомада, ғизоҳои меваву сабзавоти ношушта, ё ки модар бодастони ношушта ғизо медиҳад кӯдакро ё ғизо тайёр мекунад, бисёртар кӯдакон ба ҳамин беморӣ гирифтор мешаванд. Агар дар шароити хона бошад, шароити омадан надошта бошад, метавонад якум дараҷа кӯдакро аз нӯшонидани оби ҷӯшомада ё ки маҳлули регидрон мегӯем ки дар ҳамин маркази мо ройгон дода мешавад, аз ин истифода бурданашон мумкин. Баъд духтури минтақавиро ба хона ҷиғ задан, агар имкони ба инҷо омадан надошта бошанд. бисёртар кӯдаконе ки дарунравӣ доранд, қайкунӣ доранд, ба ин кӯдакҳо бисёртар мо аз оби биринҷ, нӯшокии зиёд, баъд оби шӯрбо, пюреҳо додан тавсия медиҳем ки инҳо кори меъдаву рӯдаро метезонад, ҳалкунии ҳазмшавии хӯрокро тезтар мекунад. Албатта обу ҳавои имсола ба кӯдакон таъсири манфии худро низ мерасонад. Ба модарон чунин тавсия дода мешавад ки кӯдакони худро аз соати 10 ба берун ба ҳавои гарм набароранд. Дар ҳолатҳои маҷбур будан метавонанд модар ба зарфҳои ки алоҳида кӯдакон доранд, ба зарфҳои оби ҷӯшомада гирифта аз чатрҳо ё ин ки аз кӯлоҳҳои махсус ки барои пешгирии офтоб задан ҳаст бурда тавсия дода мешавад ки аз аминҳо бисёртар истифода баранд. ҳамчунин либосҳои синтетикаро камтар пӯшонанд, аз либосҳои пахтагин истифода баранд. Барои ҳамин аз модарон хоҳиш карда мешавад ки барои пешгирии бемории шадиди меъдаву рӯда ки нишонаҳояш қайкунӣ, ҳароратбаландӣ, дарунравӣ аст, якум дараҷа тозагиро риоя намоянд. меваву сабзавотро тоза шушта, хушконида баъд ба кӯдакон додан зарур аст.